дар муноқишаи марзӣ як низоми қирғиз гум шудааст. дидори Сироҷиддин Муҳриддин бо котиби давлати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Энтони Блинкен. Толибон бори дигар эълон кард, ки вазъияти амнияти Афғонистон барои ҳамсоягон ҷойи нигаронӣ надорад. пирӯзии мунтахаби футзали Тоҷикистон дар нахустин дидори худ дар ҷоми Осиё 2022. дар муноқишаи мусаллаҳонаи 15-17 сентябр дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон як низоми қирғиз нопадид шудааст. волидонаш то ҳол писари худро, ки ҳангоми даргирӣ дар марзи вилояти Боткан нопадид шуд, ҷустуҷӯ доранд. дар ин бора вакили парлумон Марад Мураталиев имрӯз 28 сентябр дар ҷаласаи Ҷокоргӯ Кенеш парлумони Қирғизистон хабар дод. Марад Мураталиев аз Девони вазирон тақозо кард, ки ҷустуҷӯи сарбози гумшуда Дастан Анорбековро суръат бахшанд. ёдовар мешавем, ки субҳи 16 сентябр дар чанд мавзеъ дар марзи Қирғизистону Тоҷикистон тирпарронӣ оғоз шуд. аз ҷониби Қирғизистон 198 нафар маҷрӯҳ шуда, 63 нафар ба ҳалокат расиданд. аз ҷониби Тоҷикистон то ба ҳол гузориш аз шумори фавтидагон дигар мешавад ва рӯ ба афзоиш аст. дар охирин гузориш Радиои Озодӣ шумори фавтидагон аз ҷониби Тоҷикистонро 74 нафар гуфт. дирӯз 27 сентябр дар Вашингтон вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин бо котиби давлати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Энтони Блинкен мулоқот кард. дар ин бора вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад. тибқи иттилои манбаъ дар вохӯрии ҷонибҳо муносибатҳои дуҷонибаи Тоҷикистону Амрикоро дар бахши сиёсӣ, иқтисодӣ, гуманитарӣ ва ҳамкории амниятӣ баррасӣ намуда, дар бораи истифодаи имконияти васеъ барои рушди ҳамкорӣ мутақобилан судманд дар чаҳорчӯби барномаҳои Агентии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба рушди байналмилалӣ USAID табодули афкор намуданд. дар мулоқот вазъи кунунии Афғонистон баррасӣ гардида, зарурати таҳкими ҳамкорӣ дар мубориза бо чолишу таҳдидҳои муосир, аз ҷумла терроризм, ифротгароӣ, қочоқи маводи мухаддир таъкид шуд. инчунин ҷонибҳо аҳамияти платформаи S5+1 барои минтақа ва ҳолати кунунӣ дар марзи Тоҷикистону Қирғизистонро мавриди баррасӣ қарор доданд. Забеҳулло Муҷоҳид, сухангӯи давлати муваққати Толибон, гуфт, ки вазъияти амнияти Афғонистон барои ҳамсоягон ҷойи нигаронӣ надорад. ин дар ҳолест, ки Сироҷиддин Муҳриддин вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи якшанбе дар маҷмӯаи умумии Созмони Милал гуфт, Афғонистон ба суръат ба паноҳгоҳи террористҳо ва макони амни ифротгароии радикалии Толибон дар минтақа табдил мешавад. вай афзуд, мо шоҳиди кори систематикӣ ҳастем, ки бар асоси он ҳамаи шаҳрвандони кишварҳои Осиёи марказӣ ва ҷангҷӯёни хориҷӣ ба шимоли Афғонистон интиқол дода мешаванд ва ҳадафи он эҷоди бистари нави танишҳо дар наздикии марзҳои мо аст. дар вокуниш ба ин суханон Забеҳулло Муҷоҳид, сухангӯи давлати муваққатии Толибон, имрӯз эълон кард, иҷоза нахоҳем дод, ки аз хоки Афғонистон зидди кишвари дигаре истифода сурат гирад. тими миллии футзали Тоҷикистон нахустин дидори худро дар даври ниҳоии ҷоми Осиё 2022 дар Кувайт анҷом дод ва бар тими Баҳрайн пирӯз шуд. ин хабари хушро Федератсияи футболи Тоҷикистон расонаӣ кард. ин бозӣ дар гурӯҳи Б дар даври аввал буд ва футзали Тоҷикистон бар тими Баҳрайн бо ҳисоби 4-3 пирӯз шуданд. голҳоро Умед Қузиев, Бахтиёр Солиев, Файзалӣ Сардоров ва Идрис Ёров заданд. ин ба тими Тоҷикистон дар оғози ҷоми Осиёи 2022 3 имтиёз овард. дар вохӯрии дигари гурӯҳи Б мунтахаби Узбекистон бар тими Туркманистон бо ҳисоби 8-0 шикаст хӯрд. ҳоло дар даври дуввуми тими миллии Тоҷикистон бо тими миллии Узбекистон бозӣ мекунанд. ин вохӯрӣ пагоҳ 29 сентябр соати 16 ба вақти душанбе оғоз мешавад. дар даври севум рӯзи 1 октябр Тоҷикистон бо Туркманистон ва Узбекистон бо Баҳрайн бозӣ хоҳанд кард.